дар ҳукумате ки роҳбари кишвар барои ҷинояткорон рутба медиҳад, барои ҷинояткорон орден метиҳад, барои ҷинояткорон яъне ҷинояткоронро дастгирӣ мекунад, пас ҷинояткори беш нест худаш. пас набояд мо иҷозат диҳем ки ҷинояткорон болои кишвар роҳбарӣ бикунанд. Набояд мо иҷозат битем. лекин иҷозат додем. ана ҳамо иҷозатҳои мо шумо буд ки имрӯз ҷавони тоҷика дар хориҷи кишвар бо корт кушта мекунанд, касе садо баланд намекунад. шояд касе бигӯяд ки ҳамун ҷавон тоҷик нест. барои анаму мисолҳо ман се мисоли дига баротон овардам ки иёш ки буданд. кадоми ҳамун қазияша дастгирӣ кардем? Кадомша? Ягомташа. барои анаму ман ба тамоми ҳамватанон хоҳиш мекунам ки тамоми мушкилоти мардума биёен ҳалли роҳша мо пайдо бикунем. биёем нафаре ки мушкилота мезояд таваллуд мекуна, калон мекуна, болои ӯ баҳс кунем, болои ӯ барномарезӣ кунем. дигар роҳ нест. дигар роҳ нест. касое ки дар хориҷ аз кишвар зиндагӣ мекунем, фарқ надорад, ҳар касе ки набошем, дар қатраи хунҳои шаҳидову кушташудаҳову мазлумову бечораҳо интизори ҷавоб бошем. мутмаин бошем.